салом алейкум. Салом алейкум. ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. худатонро маърифӣ кунед. Ман Ҷураев Озодбек. хоб Озодбек, ҳозир ман ба шумо як savol медиҳам. Оиди варзиш, агар ҷавоби дуруст диҳед 10 сомонӣ бурд мекунед. Розӣ ҳастед? Розиам. меравем. бозиҳои шахматӣ умуман чанд фигура дорад? Шахматӣ. Чили ду донам. 42? оварӣ доред? бори дигар ҳисоб кунед. Си донам. 30? мутаассифона ҷавоби дуруст нест. Умуман 32 фигура дорад. хоб, ташаккур ки иштирок кардед. Раҳмат. салом алейкум. وعلیکم السلام. ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. худатонро маърифӣ кунед. من قلداش سنجابک. дар дастаи волейбол чанд бозингар иштирок мекунад? 6 بازینگاه اشتراک میکنم. хоб, ҷавоби шумо воқеан ҳам дуруст мебошад. табрик мекунам, шумо 10 сомон бурд кардед. бозиро давом медиҳед? نه. аз сабабе ки ҷавоби дуруст додед, шумо 10 сомонӣ бурд кардед. марҳамат, 10 сомони шумо. ташаккур ки иштирок кардед. барои розыгришаи мошина кардан мо да 20 спонсор дар кораи ва кадоме ки мехоҳад спонсор шава ба рақамҳои зерин мода бинависа ва мо мефаҳмонемш ки чӣ хел ӯ метавонад спонсори мо бишава. Mazda 3 а якта подписчик мешава ва спонсор соҳиби як қопча подписчик. ассалому алейкум. Салом алейкум. ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. худатонро маърифӣ кунед. Ман Амирали ҳастам, сокини шаҳри Душанбе. дар кадом намуди варзиш аз ҳама тӯпи сабукро истифода мебаранд? Ва ин варзиши тенниси рӯи миз мебошад. боварӣ доред? Албатта. хоб, ҷавоби шумо воқеан ҳам дуруст мебошад. табрик мекунем, шумо 10 сомонӣ бурд кардед. бозиро давом медиҳед? Бале, давом медиҳам. хоб, меравем. дастхобкунак дар варзиш чӣ ном дорад? Дастхобкунак дар варзиш ин армрестлинг мебошад. армрестлинг? хоб, воқеан ҳам ҷавоби дуруст мебошад. табрик мекунем, шумо 30 сомонӣ бурд кардед. бозиро давом медиҳед? Бале, давом медиҳам. бале, хотир расон мекунам ки агар ба саволи севюман ҷавоби дуруст надиҳед, 30 сомони шумо месӯзад. розӣ ҳастед? Бале, розиам. меравем. сеюм савол. парчами бозиҳои олимпӣ чӣ ранг дорад? Парчами бозии олимпӣ ин ранги сафед мебошад. боварӣ доред? Бале, боварӣ дорам. хоб, шумо бениҳоят фаъол мебошед. воқеан ҳам ҷавоби шумо дуруст мебошад. табрик мекунем, шумо 50 сомон бурд кардед. бозиро давом медиҳед? На, бас аст. хоб, табрик мекунем, шумо 50 сомонӣ бурд кардед. марҳамат, 50 сомони шумо. ташаккур ки дар бозиамон иштирок кардед. ягон гуфтание доред? Хаймо ҷавонон аз ин хел намуди саволҳои шумо ба мо медиҳед, мо хеле хушҳол ҳастем ва мехоҳем ки бисёртар дар ин шаҳри Душанбе ин хел саволҳо шавад ва мо бисёртар бозӣ кунем ва бурди худро ба даст орем. хоб, раҳмати калом. салом алейкум. Ва алейкум салом. ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. худатонро маърифӣ кунед. Ман Зикрилев Мақсуд аз шаҳри Норак, донишҷӯи бахши сеюми донишкадаи давлати фарҳанг ва санъат. дастаи кадом давлат соли 2000 чемпиони аврупо шуд? Англия. боварӣ доред? Бале. ками дигар фикр намекунед? Не, ба фикрам Англия аст. хоб, мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст мебошад. ин фаронса буд. ташаккур ки иштирок кардед. ассалому алейкум. Салом алейкум. ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. худатонро маърифӣ кунед. Ма Ҳайдар. аз ҳама давлати серҷоизтарин дар лигаи чемпионҳо кадом давлат аст? Испания. испания? Бале. хоб, ҷавоби шумо дуруст мебошад. табрик мекунем, шумо 10 сомонӣ бурд кардед. бозиро давом медиҳед? Давом. Идома медиҳем. якумин маротиба чемпионати ҷаҳон дар куҷо баргузор гардид? якумин маротиба. Дар кадом давлат? Чемпионати ҷаҳон дар Англия. якумин бор дар Англия? Бале. марҳамат, 10 сомони шумо. ташаккур ки бозӣ кардед. шумо фаъол будед. Маҳаммад Кану барои барноматон. салом алейкум. سلام علیکم. سلام علیکم. ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. худатонро маърифӣ кунед. من چی بگم؟ من دلشاد. سردم. дар мусобиқаи даставии лигаи чемпионҳои Европа
чанд даста бозӣ мекунад? چند دسته بازی میکنه Лигаи чемпионҳо. در لیگ از چمپیون Европа. از اروپا 32 تا به фикрам 32 تا Бозӣ аст. хуб воқеан ҳам ҷавоби шумо дуруст мебошад. Табрик мекунам, шумо 10 сомон бурд кардед. Бозиро давом медиҳед. بله қонун оиди зарбаҳои пеналтӣ соли чанд қабул шуд? انا Inşallah ki nabandadama. سالهای 70 خیلی نمیدونم تقریبا ин ҷавоби шумо? 70 سالها хуб мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст мебошад. соли 1891 ин қонун ҷорӣ шудааст, вале ғамгин нашавед. 10 сомони шумо насӯхтааст. мутаассифона ба саволи дуюми мо ҷавоб наёфтед, вале 10 сомони шумо насӯхт. марҳамат 10 сомони шумо. ташаккур ки дар бозӣ мо иштирок кардед. Audio Jungle.